Салому алейкум бародарон, шумо дар канали дарси крипто қарор доред. Бародарони азиз, камтар мехостам маълумот бидам дар бораи Binance, биржаи Binance. Баъд пешаи биржаи Binance шумо дар ишон додан, мехоҳам як бор дига фаҳмонам шуморо ки биткоин чияй, баъд алткоино чияй, ё ҳама высокорискови активан бародаро. Чизе ки в любой момент метавонад ки арзон шавад, беқадр бигарда. Барои ҳам бародаро, гӯш кунед, фақат советон метавонам чӣ кора правил накунед, чӣ хел кунед, агар ба шарти ки бихаред. Ман шумо намегӯям ки ягон криптовалютаро бихаред, шумо фақат бинед, ёд бигиред, анализировать кунед, фикр кунед, ҳам ба вақт дар калаи свежи ягон чӣ хариданӣ бошед, фақат сарусман нашед. Калаи свежи фикр карда харед. Бародаро, и биткоин яй ҳама да чизи сахттарина. Ё биткоин худаш капитализация дорад. Мисол 21 миллиона оз дан момент ами где-то 14 миллион агар хатм накунам, обороти 17 миллион ҳастай. Неки бародаро, ози и қайдгаш мондагия бисёр одамон майн мекесанд. Мисол ба видеокарта ҳамин чизо добывать кесан ки кам шава, сол ба сол кам мешава бародаро. Барои аму барои фаҳмиши хитон и як одам мегӯяд ки о биткоин қимат чи не бародаро, биткоин қимат намешад. Биткоин ҳама вақт як нарх мемонава, не ки доллар фақат арзон мешава бародаро, доллар арзон мешава. Ба чӣ сабаб доллар арзон шуд? Долларро печат мекунанд, биткоинро печат намекунанд. Биткоин чанд ҳаста ҳамақа мемона, не ки просто оҳиста хеле одаморо додан мегиранд, кадом майнинг мекунанд. Барои ҳам бародаро, доллар вақте ки печат мекунанд, чӣ хел ки сум бисёр шуд, беқадр мешава, ҳама хеле. Барои ҳам бародаро, оз ман шуморо ишон метам ки чӣ хел истифода барен приложени Binance, ҷое ки криптовалютаро мехарен, мефурӯшен ва истифода мебарен. Бародаро, ай чӣ сабаб мекунем? Якам вақте ки дуромадед iLight бирӯем, барое ки вақте ки iLight мебирӯед приложени Pro ҳуй мешавад, приложени Pro да ҳама чӣ аст. Баъд як совет дига метавонем бародаро. Соф вақте ки на медароен на рынок карден чӣ хел савзе, хел моментода вообще совет наметавонам бадурояд, ман худам намехарам. Барое ки ченда уже ҳама криптовалюта қимат мешавад. Одамои мегӯянд ки вақте ки ҳама метарса, анамун чен бихар. Вақте ки ҳама мехарад, анамун чен бифурӯш. Барое ки чиз қимат мешавад бародаро. Ёзишон метавонам шумода ки чӣ хел Binance истифода баред, ай ки ҷо бихарен чӣ мегӯянд. Ина мисол кошелёки май бародаро нигоҳ кунед. Инҷа фьючерси мегӯянд. Инҷада ранги ставкаи кавичи. Метавонед ки мисол 1% мехеза, мефоата 20% мегирӣ да. Мемони 30% мемони, мисол 1% мехеза, агар ҳамин криптовалюта 30% мехеза. Барои ҳам бародаро и опасняй. Бисёр одамо манипулировать мекунанд рынка через хеле моменто ки мисол шумо медроен, мегӯянд ки амиёз 1% мехеза, 30 мемониш, 1% мехеза, 30% мегирӣ. Не ки бародаро чия фромӯш накунед ки чӣ хеле ки и мехеза, ҳам хел мефурӯяд. Агар ба шарти ки бифурӯяд, суми шумо нобуд мешавад. Бисёр одамо чӣ кор мекунанд? Як мехаранд, и қимат мешавад, ту мехарӣ, медроӣ ки мефурӯшанш, баъд ҳамин вақте ки поён мешавад, суми ту баробар гум мешавад. Иҷода соф шумо совет наметавонам ки айҷа бихаред. Барои ҳам соф иҷа надроен тамоман. Мисол даиҷа рискш бисёр, не ки бисёр одамора ҳамара сумошона дар ҳамиҷа гум мекунанд. Ман чанд қабоидагим даиҷа, барои ҳам ман иҷода бародаро зиёд дига намедорам. Барои чӣ ман шуморо фаҳмондастам ки мисол чӣ хел ози шумо бихарен криптовалюта, агар хариданӣ бошед, ба чӣ хел роҳ мехарӣ ки ҳам арзон боша, ҳам бо чӣ хеле мегӯянд фурӯхтанаш осон ба иҷа ба роҳ. Иҷа медароен P2P торговля иҷада ҳаста. Ина P2P, связка P2P қати. Бародаро, вақти связка P2P да дуромаден, метавонед ки мисол иҷа де рубли российский банко ҳастай. Фоат на биткоин, фоат на USDT, фоат на USDT фарқ надора бародаро. Барои ҳаму якм чӣ кор мекунед? Таҷикский сомонӣ, мисол на шумо вақте ки истифода мебаред, ман мисол рубли российскиро бисёр истифода мебарам. Ина оз дар момент курса 10 сомона 48 дирҳам кардагиянд.
чи банки форатна эс хатра чи иҷа бачаи ами тоҷикои хидмон ҳама савдо мекунанд мехаранд мефурӯшанд инаҷада ҳастаи ага фурӯшӣ медрои иҷада одамое ҳастаи ки уже тайёран хариданда шумо ба нархи камтар арзонтар не ки зато стоящие барои ам бародаро ина нигоҳ кунед иҷада шумо метавонед ки ами одамои тайёр гуфтаги ай 200 сомон то 1000 сомона ай 10000 то 11000 сомона бародаро барои аму хариду фурӯш на дар ҳамиҷа сар кор бигирем банкҳоро метавонед выбор кунед чӣ банк дар кораи шумо да ҳамиҷа метавонед ки бихарен баъд оз ма шуморо ишон метавонем ки чӣ хел шумо бихарен криптовалютаро ки шумо да мисол осон биғалта иноз ма мебурам айҷа инамада дар кор медонӣ ма ягон криптовалюта грубо говоря ягон тароз мехарам шумо тамошо кунед фақат инамада дар ин момент мисол ягон на бурам айга ина эфирум классик ма ина дар $89 дорум медурам ина 25% капитал ма мегирам форама да иҷа мезанам мисол чанд қадар ка иҷа мефаҳмам ки доллар қад бизанам чанд $20 $30 да вақте ки мехаред иҷада ҳастай ина ма 23.49 бояд шумо 23.51 ҳастай боз агар ма бихарам ҳамин чиз арзон шавад сразу мехарам барои ма намехарам ма шуморо фақат ишон метавонам тарзи фурӯхтана ма бояд бифурӯшам чӣ хел бифурӯшам ки мисол яке агар криптовалюта қимат шуд ма да выгодне бошада боз ма ордер ҳуй мекунам ордери тайёр мисол дар бораи реф ма да прибили хушро овардаги реф да гап нестай ира ма ай рекомендатсия я одам гирифтаги будам ина реф да USDT вақте ки медурам ина мемонам ордери тайёра ки мисол ма тайёрам 90 копейки да 90 аз да 5 копейк да тайёрам бифурӯшам 25% капитал ма ами сумдаоз дар момент 69 ҳайне ки ма 90 да тайёрам бифурӯшам 90 да тайёрам 25% капитал ма меҷиқмаш ордери ма тайёрае вақте ки нарх қимат шид автоматически ина тайёрае фурӯхтанда сразу мехара барои ам бародаро ира мегӯянд ки ордери ки тайёрае ба нархе ки ман мехоҳам фаромози ба ҳамин нархе ки чӣ хеле ҳастае ба ҳамин нарх бифурӯшмаш мефурӯшмаш не ки ман медонам ки и криптовалютаи зурае мисол далилиш перспектива дора уже хеш ғалидаги арзон шудаги барои ам бародаро ира ма тайёр мондаги ина 25% ма тайёр мефурӯшам бо форама бо ина мемонам 50% яра мемонам да қиматтар ки агар яки нархш баланд хесак бифурӯшам барои ам бародаро як чизгара мефаҳмонамтон ки соф хеле ё ҳама високорискови мегӯянд ё чизое ки метавонанд ба як момент беқадр шаванд барои ам бародаро чем хеле чизоро харидан 100 бор фикр кунед мисол биткоин камтар осонтара биткоин уже и чизи хеле фундаментальне да мисол ана ё любой момент чӣ хеле ки хестан ама хеле меғалтанд боз ишонтон метам мисол нигоҳ кунед дар байни мисол як сол да нигоҳ кунед чихе ай замин то осмона хестагие ди қариб 300 баробар хестагие як одамо ме 300 баробар қимат фурӯхтагианд дар ин момент вақте ки ман харидмаш ма имо харидмаш уже хестан сар шуд баъд ман харидам ами криптовалютаро барои ами ёзи дар замине агар ба шарти камтар баланд шавад ман ира мефурӯшам бародаро и чизи рискование агар мисол ира баробар кунеди чанд баробар хамбидагие беҳад арзон шудагие аввалина да 98% поён хамбидагие барои ам бародаро ма оз шуморо ишон метавонам ё и високориски ака оз медорем мисол да ине да биткоин да агар бидроем ина биткоина ҳуй мекунам бародаро ана ки биткоина нигоҳ кунед ай вақте чанд баробар хамидагие бародаро ина хай биржа худаш ёшай и биржа вақте ки ҳуй мекунанд биржаи бинанса соли 2018-2017 ам тайда ҳуй кардани бинанс ёш
برای همی بسیاری ترانزکسیون است چانس می این اگر با شرطی که نگاه کنین قیمتی همی چه $69,000 غلطه تو $19,000 ما در این مومنت قریب 70% غلطی دگیم ارزون شدگیم نکی представьте دیگه آدمو 98% 97% айдис додагиян бароям бародаро чем уҷада чӣ кадан мисол уҷада бисёр рискш бисёр не ки фоидашани хишрай мисол биткоин шумо диден ки ина 1% плюс дод ана у 10% 12% плюс дода метавонад не ки як чизи дигара фаромӯш накунед бародаро ки биткоин 1% биғалта ва метавонад 10-12% арзон шаванд бароям бародаро хеле ҷода дуромадан беҳад опасняй хатои вазмин бисёр одам мекунанд сумош найдис метан бародаро барои чӣ канала ма ҳои ки я бор дига мегӯям ки барои сабаби он ки мефаҳмам ки мардуми мо бисёртар бифаҳманд дар бораи криптовалюта дар бораи ҳамин чизо ман намегӯям бихарам мегӯям ки изучат кунанд бидонанд бифаҳманд пага як кас фаҳмшон накунад беғарз и оянда мисол сумрӯӣ кардан ба тоҷикистон хеле осон мешава бародаро мо метавонем ки мисол биржа ранги чӣ хеле ки мегӯям ку шумо метавонед ки аиҷа сумрӯӣ накунед мисол айн биржа через биржа просто бигирен дар картаи даркоитон партоен и осонай не ки ира барои чӣ сабаб ма и Binance шумо рекомендатсия метавонам барое ки Binance да ҳамаи чӣ транзаксион мешава кардава яхи криптовалютао нестай не ки бародаро бо як чиз дига плюси калонае ки мисол шумо метавонед ки сумотона мисол дар ҳамин бизгаронена баъд оянда амиҷа перевод кунед мисол баъд иҷа мешава холодный кошелёко да ҳастам холодный кошелёк ин чизое ки мисол шумо да смс дар кор нест хеле чизо дар кор то намешавад бароям бародаро чӣ кор мекунед ина мисол мехаред ягон криптовалютаро мемоненаш мепартоенаш дар ягон холодный кошелёке ки мисол дигар давлат рафтед метавонед криптовалюта ранги доллар истифода баред ҳаминҷа хеси Турсия рафтед то метавонед ки қатъи бародар нагиред там доллара нагири доллар накои нахари и доллар ҳама вақт даступняи ҳама вақт метавонед ки дар биржа бихариш тани ҳама вақт метавонед бародар ки ҳамин сума бигирид дар дига одам бизгарони айдисию бигир мисол ҳаминҷа мехезм мерам Турсия дар Турсия мегирам просто дар карта ягон одам лира қатъи мезгаронамаш тамоми картаҳое мекунам дар карта лира қатъи мезгаронамаш барои ҳамун доллар қатъи чӣ хеле форама ихтиёри хидмат вақте ки биржа даки даромадӣ метавонед ки любой сума любой намуд биржа қатъи бизгарони доллар евро юан чӣ хеле фората бародар ҳозир дар тоҷикистон бошӣ курса мегӯй ки ман ҳамин курс қад битен мегӯянд ин курс туғрӣ неста ин курс туғрӣ неста барои ҳам бародаро барои фаҳмиши худтон нигоҳ кунен ёд бигирен и оянда и фаҳмиша и дониша и бародаро барои донистани худтон и як бизнеси калонае барои ҳам бародаро ма дар ин момент ҳар рӯз нигоҳ мекунам як одам дар ёрдам мекунам сум метавам чӣ мекунам бародаро як совети дига канали телеграм ҳуй мекунам телеграм каналимда бародаро подписатсия кунен чӣ новости криптовалюта ҳастае мепартом ҳар ҳафта ягон криптовалютаро анализировать мекунам шумо да мефаҳмонам маълумоти конкретни метавонед ки криптовалюта чӣ хелияй чӣ тарияй мисол ҳамин криптовалютаро бихаред оянда дора ё надора баъд як чиз дига бародаро ки класса бунем подписатсия кунед чанд қай бисёршам ман просто гуфтам ки яка ҳар рӯз видео мекунам рости гап канал ёшай барои ҳамун канали ёш да мисол иқа бисёр чӣ накунам да ҳар рӯз видео напартом подписчи пока камай вале хай иншолло бисёр мешавем барои ҳамун ҳар рӯз видео намекунам 3 рӯзда якта видео не ки як чизи асосиро фаромӯш намекунем бародаро ки ман шуморо ваъда додам ки ҳар ҳафта рӯзои якшанбе ман дар шотам CoinMarketCap $100 мепартом не ки мехарем монетое ки мо дар кора баъд мебинем ки ровна як моҳ ёки як сола чанд сума фоида мебинам чанд сума убитка мебинам моҳ рӯзи якшанбе парт дадем $100 дар шот монд ҳозир $101 шидага
бароям бародаро ку мебинем мо чанд қадар убитка мебинем чанд қадар фоида мебинем агар ки ма ба шарти ки $100 партом одамо ҳаста ки хеле доллар ма хай дар Россияем ёфта мешавад дар як ҳафта $100 и суми бисёр нестае тем более ки мо ҳама кор мекунем шукронаи Алло ҳама коргарай барои ҳамон мисол мардуми тоҷики ҳастае ки мисол хеле шароито надора харидани ҳастае намедона чира бихара чӣ кор куна ина тамошо кунен бихарене тамошо кунен ёд бигирен барои оянда бароям бародаро ҳар ҳафта рӯзои якшанбе иншоллоҳ ролик мекунам мепартом $100 и просто шотае ки ҷада сум нестае ям хел кагема не ки ма дар шоти худам реально ма $100 да ҳар ҳафта мехармам ин чизора суми худма рисковат мекунам ма шуморо ягонта совет наметам ки бидрои ниҷа шумо фақат нигоҳ кунен ёд бигирен изучат кунен барои фаҳмиши худтон бародаро класса биҷиқена подписатсия кунен худо нигаҳбонтон боша бародаро.